аввалан ба задани регистратсиятона проверка кунед. Фарзанда ба Тоҷикистон ҳозир кунанд. Тра 5 сола депорт мекунанд ва розигии хитамати имзо мемонӣ. WhatsApp ки барои конкурс мондагиай дар як рӯз як маротиба медрояд ва мардумда ҷавоб медиҳад. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен. ҳама рӯза хабарҳои нав метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. Як ахбороти нав. Федератсияи Россия квотаи иҷозатномаи иқоматии муваққатии РВП дар соли 2023-ро муқаррар кардааст. Бар асоси ин қарори кабинаи вазирон ки дар пойгоҳи маълумоти ҳуқуқӣ нашр гардидааст, соли оянда барои 13500 нафар додани иҷозатномаи иқомати муваққатӣ дар назар мебошад. яъне ки дар соли 2023 квота додан барои шаҳрвандони хориҷӣ аллакай маълум шидагиаст. 13500 кас да квота ҷудо кардагианд. иҷозатномаи иқомати муваққатӣ маълум ба РВП ҳуҷҷатест ки ба шаҳрвандии хориҷӣ имкони кору зиндагӣ дар Русия дар давоми 3 солро фароҳам мекунад. яъне ки шаҳрванди хориҷӣ вақте ки ҳуҷҷати РВП-ра дастрас мекунад, барои 3 сол озодона кору фаъолият кардана ҳуқуқ пайдо мекунад бе ягон ҳуҷҷати дигар. шаҳрванди хориҷӣ дар ҳолате ки ҳуҷҷати РВП-ра дастрас мекунад ва зиёда аз 1 сол агар дар Федератсияи Россия зиндагонӣ кунад ва берун набирояд, баъдан ҳуқуқ дорад ки ҳуҷҷатҳои худша барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия пешниҳод кунад ва додани ҳамин ҳуҷҷата яъне РВП ва квотаро барои шаҳрвандони хориҷӣ дар соли 2023 боз зиёдтар карданд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Халил Гулов нависонда: худованд шуморо нигаҳбон бошад, касбу корда баракат ато кунад бародар. Амин. ҳазор раҳмати калон. худованд шуморо баракат ато кунад дар зиндагӣ ва дар кору фаъолиятон. Исломова нависонда: салом Сорбон, ма сиделка кор мекунам. моҳи январда документон буд мешава. Продлит метавонам кунам. 1 сол шидай омадам ма. Мигратсионкада 1 сола мешава январда. дар ҳолате ки агар трудовой договор надошта бошӣ, худат бо ширкати кор мекардад, мутаассифона бе гузаштани граница наметавонӣ ки продлит кунӣ. ҳатман бояд граница пересекат кунӣ. Назаров нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ма ба патент спорида будам. Патент ман надодан. Регистратсия дар дани база набиромад. Патент месӯза ё ин ки не? бале, дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷатотона барои гирифтани патент меспорен, аввалан ба задани регистратсиятона проверка кунед. чунки дар охир вақте ки регистратсияи шумо дар база набоша, патенти шумо месӯза ва пули расходкардагитонам возврат намешавад. Аҳмад 03 нависонда: салом алейкум Сорбон, агар через ЗАГС документота да РВП супорӣ, шаҳодатнома ва аттестат дар кор мешава ё ки не? бале, дар ҳолате ки барои РВП ё барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия шумо ҳуҷҷат меспорен, шаҳодатнома ва аттестат ҳатман зарурӣ мебошад. айс тиҷаи нависонда: ассалому алайкум бародар, як савол доштам. илтимос ҳамин савола ҷавоб медодем. оё дар қонун омадааст ки кормандони военкомат аз волидони муҳоҷироне ки дар давлати Россия кору фаъолият мекунанд, барои ба хизмат нарафтанашон аз падару модарашон пул талаб кунанд? яъне ки саркашӣ кардан аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай худаш қонуншиканӣ мешавад ва дар ҳамун модда нишондиҳандаи муқаррар кардагиянд ки бояд ҷарима пардохт кунӣ. ва боз як гапи дигаре, агар ки падару модар дар повестка имзо бумонанд, дар ӯ вақт падару модар уҳдадор мебошанд ки фарзанда ба Тоҷикистон ҳозир кунанд. Амриддин Сангов нависонда: ассалому алайкум ака, мара регистратсиям тамом шид. мара адел бурдан сурат гирифтанд ва имзо мондам. баъдан ҷавобум доданд, ҷарима накарданд. ҳозир ма патенти дуюма гирифтам. хона бирам аюсу омадан депорт мекунанд ё ки не? илтимос ҳамира мадам мефаҳмондем. бародари азиз, вақте ки тира ба шӯъбаи милитсия мебаранд ва та дар коғазе ки имзо мемонӣ, ҳамуро як бор бихон ки дар ҳамун коғаз чӣ нависондагиаст. ҳозир ти саволе ки додести, ма дар ин савол намедонам чӣ ҷавоб гӯям, ба хотире ки ти просто гуфтеси ма имзо мондам ва мара ҷавоб доданд. ти дар чӣ имзо мондаӣ, барои чӣ имзо мондаӣ? ҳамин чизоро хуб дақиқ кунед. ҳар кадомеро ки ба шӯъбаи милитсия мебаранд, бихонед коғазе ки дар уҷа барои чӣ шумо имзо мондесед. мисол яке дар уҷа нависондагие ки тира 5 сола депорт мекунанд ва ти розигии хитамати имзо мемонӣ. инам хеле проблемаро хуб ба назар бигиред. Амриддин нависонда: ассалому алайкум брат, ҳичи конкурс қариб омада, финал чӣ гап шид?
тамошобинони азиз, ин якмин бореяе ки мо билетҳомона тез фурӯхтестем. Чӣ хеле ки медонен, имрӯз 6 рӯз шид ки бозии нав дар канали мо сар шидагияй. ҳозирашда 560 донаи дига билет мондагияй ай конкурс. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ина картаи Сбербанк барои билет харидан нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Ногуфта намона аксия дора ба 1000 рубл 10 дона билеттон метиҳем. Ҳамагӣ 2000 дона билет мебошад. Карта ба номи Мунис Хуршедовичай ва чектона метонед ки да инами рақамҳо WhatsApp дар равон кунен ва соҳиби билет мешен. Ногуфта намона ки 21 дона приз дора конкурс, якта iPhone 12 Pro Max ва 20 донаи дига конверти 2000 сомона. Бахтона бисанҷаи рӯзои наздик финала аниқ мекунем. Ҷамахон нависондай: ассалому алайкум ака, ай ҳозир барои моҳи декабр билет гирем мешава? Бале, мешава. Ай ҳозир бигири бо арзонтар мегирӣ. Фақирбача нависондай: ака, ягон одам ҳаст регистратсия продление кардан дар кор, раҳмат. Барои регистратсия ҳозирашда ягон одам нест ай бародар. Баҳром нависондай: салому алайкум ака, ҳамавақт зиндаву сарбаланд бошӣ. Як савол дорам, мара чекон фалшивкай баъди 12 рейда қапан мефаҳманд ё не? Ҷавоб тен, хирсан мешавам, раҳмати калом. Чекои патента дар назар дошта бошӣ, проверка мекунанд ки ту пул пардохт кардагӣ ҳастӣ ё ки не. Дар ҳолате ки чекои ту фалшиви бошанд, агар дар ҳамун база намеброяд ва албатта ки аниқ карда метавонанд. Ҳасанов нависондай: ака, ма грижа дорам, оператсия кардагӣ нестам, хизмат мебаранд ака? Агар диск грижа боша ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Назаралӣ нависондай: ман ҳамаи категорияи ронандагиро дорам, Россия иҷозат намедиҳад аз автобус ва такси истифода барем. Чӣ маслиҳат ё роҳашро мефаҳмондед? Барои автобус ҳай кардан ё барои такси ҳай кардан шумо бояд ҳуҷҷати ронандагии Федератсияи Россияро дошта бошед. Ба праваи тоҷикӣ ҳамаи категорияҳоро доштан иҷозат нест барои шумо кор фаъолият кардан дар Федератсияи Россия. Рустамова нависондай: салом бародар, шумо метавонед въезди мара дида кай кушода мешавад? Не, мутаассифона ҳозир ҳамин услугамон кор накардестай ва санҷиш накардесиян. Наим нависондай: салом алейкум бародар, пропискам да дига квартирае, да ҷои хомерафтагим нестай, ҳеҷ кор намекарда боша? Ответ жда дорам, раҳмат пешакӣ. Зиёда аз 90% муҳоҷирон ба ҳамин корҳо меафтанд, яъне дар ҷое ки регистратсия доранд хачон дар уҷа зиндагӣ намекунанд. Вале аз рӯи қонунгузории Федератсияи Россия бигирем мумкин нестай ин кор. Аз сабаби маҷбурӣ муҳоҷиро ба ҳамин кор даст мезананд ва бо эҳтиёт зиндагӣ мекунанд, кору фаъолият мекунанд. Саидов нависондай: аз ҳамин рӯзи душанбе обҳо баста мешава бародар? Бале, дар шаҳри Душанбе аз сабаби таъмир кардани ҳамин роҳҳо дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе якрӯзӣ обҳоро қоқ мекунанд. Каримов нависондай: салом алейкум ака, яка писара хизмат мебаранд ё ки не? Документ дорум, як писар да. Ҷавоб те брат. Документ дошта бошӣ ва як фарзанд бошӣ, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавӣ. Ана метавонӣ ки ҳамун ҳуҷҷата рафта дар қайди военкомат бимонӣ ва повестка баромад роӣ накунанд. Маҳмадов нависондай: ака, ай синфи 9 брой мебаранд? Ответ бите. Ай синфи 9 меброй, ай синфи 10 меброй то 18 сола нашай ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Чунки қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ муқаррар кардагие ки шаҳрванд вақте синни солаш ба 18 мераса, баъдан ба хизмат даъват шавад. Эҳсон нависондай: акаи сорбон созен хубен, илтимос саволи мара ҷавоб битен. Ман 17 солаем, Тоҷикистон бурам баҳор да мара хизмат мебарам, 27 июн 18 солаем. Агар 27 июн да 18 сола бошай, баъд аз призови тирамоҳиштра даъват мекунам ба хизмат. Саида нависондай: салом ака, картатон чияй? Картаи конкурс Сбербанкай. Комрон Алиев нависондай: ҳамин рӯз Тоҷикистон омад ҳамсинфи ма қапиданаш, 27 сола буд, ҷавобш доданд. Бале, касое ки 27 сола шидагиян аллакай ба хизмат даъватшон намекунанд. Дилшод нависондай: ака, чӣ ба WhatsApp кор намекунад? WhatsApp-е ки барои конкурс мондагияй дар як рӯз як маротиба медрояд ва мардум да ҷавоб метиҳанд. Ба ҳамин хотир ягон фикри бад накунед. Вақташ кишид, омада ба ҳама ҷавоб мегардонад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.